Анакнун бо унвони зебо қисми хотимавии мо часпондани остин замокро часпондем, барои куртаро духтем, онҳоро утюг кардем. Болои замокро бояд бурга утюг мекунед. Мана ин остини мо чӣ хел ки зиёдтӣ буд, бинед ис мекашам, ин тараф зиёдтӣ мекунад, ин тараф, ин тараф. Барои вақти остин буридан анамихел болои ҳамаи мебурем, он тарафаш мемонад. Бо ин тарафа бурдем, ин тарафашам ҳамихел мекашему, мебурем мақсад. Зиёдтиҳоя намебурем. Остини мо ана остино размери калон бигем. Ин курта калонсолда. Резинша часпондем. Абхвати даста чер мекунем, ин зависид аз абхвати даст. Бозе аз ман ҳаминҷа қариб 21-22, вақте ки ё шода бошад харобакода 17 сантиметр мемонад, хеле бориктар мешавад, баъд болоша мезанед. Ҳаминам абъёми чиро чен мекунед, дасташро чен мекунед ва таги кашашро чен мекунед. Ҳозир аз мо таги кашаш 25 мекобам, 3-4 сантиметр дар он тараф мондам, анавай сборка мебиёяд. Сборкаш он қадар бисёр намешавад. Ҳардуша манам хел монда пешаки остинро фақат пешашро тоқа мебурем. Ҳардуша қапидани якта фақат аз тарафи боло чапу роста фаромӯш накунед, ҳардуша бо як тараф набуред. Хел буридан дар кора. Барои пеши остин мо чуқур қада аз пеш мо камакак чуқур мондем, ин ҳамин дар ҳаминҷа тоғри мешавад, медарад тоғри мешавад. Накун байнашро расечка монданда фаромӯш накунед, барои дар вақти духтан часпондани остин анамин расечкаҳо ба мо дар кора ҳатман. Аз ҳамин ҷое ки ман нишон дода истодам, аз ҳаминҷо 2 қатор сборка ҷинҷак медавонем. Акнун таги кашро чӣ хел мебурем? Таги каш мана бинед, ин қафо бинед зиёдтиш аст, мана кашида пеш мебиёрам. Болои ҳам мемонам, ӯ зиёдтия намебурам. Якҷоя мебурем, не ки вақте ки бо ӯ тарафа кашидем тоғри мешавад. Китфша чени лозиматон мемонену, боз достам ки ним кулла мекашед. Боз як бор дигар чен мекунед, кани ҳамин тоғри ҳаст ё не. Ба ҳамун размери таги каше ки шумода дар кор аст. Тоғри аст, значит мебуренша. Ама 25 буд, 25 омада буд, дар кор буд, 25 буридумша. Бо кашида медӯзи, вақте ки ман остина дастӣ намедӯзам, кашида аз таги мошина сразу медӯзам, барои муқа бо 26-27 мешавад, какрас тоғри мешавад, бо плечи 3-4 сантиметр мебардора. Аз ин тараф бошад ҳамин хел дуюмашам, ин тараф мекашем, зиёдтиша намебурем. Ин тарафашам чен кардем, ранги ҳамон тараф 25 сантиметр мондам, ҳам хел бурдам. Китфуш тайёрш 8 мебиём, ман 9 мондам. Ман аз зиёдтиҳо шуда ҳамин тараф зиёдтӣ кард. Анакнун инҳоро анамун дарзое ки мана аз тараки буд, аз тарафи қафо, мана ин вытичка, мана ин дарзи ки байн аст, ҳамаша вақти буриданда закрепкотон кушода меша, бо як борига мустаҳкам медӯзем, ки ҳамин дар вақти духтан ино кушода нашаванд. Ҳам барои мустаҳкам буданаш нағз зайда 2-3 бори закрепка қатӣ. Мана вытичкарам болоша закрепка мемонам. Барои вақти духтанда кашида ки медӯзам, ҳамин ҷои буридагӣ кушода мешавад. Не ваяш бари курта, ин тарафам закрепка мемонад. Аз он тарафашам ҳамин хел ҳарду тарафро закрепка мондед. Анакнун остинро 2 қатор ҷинҷак медавонед. Чӣ хел ки ман нишон додам, анамун қадар монда 2 қатор сборка медавонед. Якташа на 0,5, дуюмаша манам хел байнаш ба 1 сантиметр монда, инаша медавонед. Ҳамин байни 2 строчка аз саршавии сари остин то дуюм строчка 1 сантиметр бояд бошад, барое ки байни байни 2 строчка медӯзем ҷинҷака. Ҷинҷака аз ҳамин тараф мекашед, ду риштаи болоша, мана бинед аз тарафи дарун. Вақти духтанда дастатонро аз даруни китф бироварда, манам байношона ёфта, як дар тарафи дигар тараф хов равад аз қад, инаш аз ин тараф. Ҳардуш бояд дар боло якдигар хов наравад. Манхел байношона тоғри карда, анхел китфа чапагардон мекунеду таги мошина монда духта рафтан мегирад. Агар ки натонед хоҳарҷоно, бонувон, метавонед ҳамихел дастӣ дӯзед, ё ки булавка занед. Ман як бора мошина мекунам, кашида медӯзам. Ҷинҷака оли аз поён сар намекунем. Камтар як аз китф 10 сантиметр монданаш ба ё 7 сантиметр мондан, баъд
ҷинҷакҳоро сар дода рафтан мегирем ки ҳамун байнаш ки расечкаи мондагӣ будем дар китф туғри биёяд. Байни дута строчкаи задагитон медӯзен. Инра ровно 1 сантиметр мешавад. Набинеда анамиқа монданда аллакай сборкора. Баъд вақте ки сборка мекунем болои ҳам наби ҳам старатса кунем ки анахе қапида дӯзем кушода мешавад. Аз дарун ранги сборка маълума. Вақте ки аз тарафи берун мебинед вақт плечик часпонӣ сборка неста, просто остинтон партофта места худшаб. Ман оста то лаба меред. Хоҳедтон ду қатор дӯзен. Баъде ки духтен, тамом карден, баъд ришташа мегирен. Аввал мебинед ки дар ягон ҷо сборкаш мондагӣ не, ягон ҷо безеб шудагӣ неста, баъд мегирем ё ки қатъ шудагӣ неста. Сборкаоша кашида гирифте риштаҳои зиёдтия. Ман набинем остихча айдарун чихел ҷинҷакдор буд. Дидед, аз ин тараф ҷинҷакаш маълум неста. Нахе хушрӯ партофта меиста. Ман набинед курта ҷинҷакҳош он қадар бисёр не. Ман ин таги каш да якта чӣ давондам, вутичкаи таги каш бар аз дупара қапида, ки барои ду лабаш кашол набиёяду. Ман ин замо ки мо аз тарафи дарун, дидед, он дарзе ки мо буридем секунҷа часпондем, то ҳатто маълум неста. Мана бонувони зебо, нофаҳмоӣ бошад, бо гап занед, ба хиёлам ки беҳад оддӣ карда ба шумо фаҳмондам. Барори кор ба ҳамаи шумо.